бисёри истифодабарандагони интернет медонанд ки интернет ду тараф дорад, сиёҳ ва сафед, ва дар тарафи сафедаш агар мо ва шумо бошем, дар тарафи сиёҳаш ҷинояткорон. муаллифи канал ягон каса барои содир кардани ягон намуди ҷиноят тавсия наметиҳад. қонуншиканӣ накунед, озодиро қадр кунед. ва ҷинояткороне ки дар тарафи сиёҳи интернет умр ба сар мебаранд, ӯ ба чӣ корҳо машғуланд? Ба фурӯхтани яроқу аслиҳа, маводи мухаддир, шаҳрвандии дигар кишварҳо ва видеоҳои мамнӯъ. ҳама ассалому алайкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Яъне ки видеои имрӯза мешавад дар бораи Darknet. Чӣ хеле ки медонед, dark ин сиёҳ мешавад аз забони англисӣ, net set яъне ки хати алоқаи интернетӣ. Имрӯз душанбе, яъне ки рубрикаи криминални расследованиҳо. ва ҷинояте ки имрӯз дар бораш гап мезанем, ин виртуални ҷиноятае, яъне ҷинояте ки тавассути интернет мегзарад. ва дар бораи як шахсе гап мезанем ки тамоми ФБР-ра девона кардагӣ буд. Лайк мондана фаромӯш накунед агар ки чунин видеоҳо ба шумо писанд боша, ва подпискаро фаромӯш накунед агар ки бихоҳед баромади дигари видеоҳоро пропустит накунед. Бо диққат бошед, гӯш кунед, лайку, подписаться. Да, конечно. Подписаться. саломтиҷии канали ҳастаигӣ бисёр видеоҳош ба баъзе рубрикаҳои канали ма монандӣ дорад. шаҳрҳое ки дар минтақаҳои заминларза қарор доранд, дар натиҷаи як заминларзаи сахт ба вайронаҳо табдил шуда ва бо ҳуҷум кардани обхезӣ ё сунамии бузург таги об мемонанд. ва ин каналро бисёр тамошобинои ман медонанд, чунки бештар дар YouTube канал дошт ва видео мекард. Имрӯз боша гузаштагӣ ин бародар ба закрити Telegram канал. Албатта Telegram каналаш бародаро сумакия, леки суми хеле ҳам зиёд дар кор нест. 200 рубл дар як моҳ. Агар ки маъқултон боша, ин бозорае. Ман эълон кардам дар шумо. Шумо да маъқулае будроем подписаться кунед. Ва агар ки подписчикои бародар ба 5000 расид, 4 одама ба ҳаҷи умра роҳӣ мекунанд. Иқдоми хеле ҳам хубе. Шумо метавонед ё ки хитон равен ё ин ки ягон наздики дигартона хушҳол кунед. Ссилкаи Telegram канали ин бародар дар якум комментария закрепид шудагиай. Бо диққат бошед, гӯш кунед, лайку, подписаться. Да, конечно. дар имрӯз гап мезанем дар бораи амалиёти махсусе ки ФБР ташкил кардагӣ буд бо ёрии 20 кишвар барои дастгир кардани як шахс ки он фаъолият дошт дар Darknet ва дигар чунин амалиётҳо. Бо диққат тамошо кунед бародаро, то охира хеле ҳам ҷолибае. Ҳамада салом алайкум братва. Короче, ман съёмка кардаистам. Хостум ки дар ҳамиҷа бирасонамтон ки угадат кунед ки ман дар чӣ бора съёмка кардаистам. Дар комментария бинависед, хай баъд соати видео тайёр шид, биромад мебинед. В общем бародаро, ин кружок ки ман мондаистам, ҳоло дар Telegram канал рафтаиста. Касе ки мехоҳад чунин корҳода иштирок кунад ва пеш аз баромадани видеоҳо бохабар шава дар бораи рафти баромади видеоҳо, марҳамат ба Telegram канал обуна шавед. Ссилкаш дар якум комментария закрепид шудагиай. Так что бародарои Telegram дага шумо сафар дар замон кардем, бигем мешава пеш аз баромади видео аллакай шумо видеоро бигем як қисмиша тамошо кардем, бихелам ҳисоб кунем туурияй. салому алайкум. Як ролики ғарибшо бояд сад. Мо ҳама чиро медонам братан, ҳама чиро мо медонам. Darknet дар байни одамо ҳамин гунаи маъруфае ки ҳатто одамо дар бораи ҷинояткорое ки тирҳошон хок хӯрдагиай дарак надоранд. Мисол мегирем дар бораи оператсияҳое ки ҷинояткорои Darknet дастгир кардагианд. Агар ки мо солҳои пеша ҳисоб кунем, дар бораи хати алоқаи интернетии сиёҳ кам одам дарак доштанд. Хадамотҳои назоратӣ метонистанд ки ба ором хоб раванд, а одамои оддӣ боша барои махфӣ нигоҳ доштани худшон дар интернет VPN истифода мебурданд. А дар замоне ки Darknet популяр намешава, бисёр одамо аз ҷумла ҷинояткоро усулҳои худшона тағйир метаҳанд. бале, чизе ки ман ин замон мегӯм бисёр одаморо ғамгин мекуна, бисёр одаморо не, одамои ҷинояткорам не, баъзе одамои соза, лекин мутаассифона дар кишварҳои мумкин қарор доранд ки ҳуқуқи шаҳрвандишонам ҳатто поймол мекунанд. Чунин одамоам мехоҳанд ки махфӣ бошанд аз назари давлат. Лекин мутаассифона чизе ки ман мегӯм айни замон шуморо ғамгин мекунад. Айни замон ҳатто Darknet ам наметавонад ки 100% аноним будани тара, яъне ки махфӣ будани тара кафолат бития. Лекин бо аст тарафи хушҳолкунанда ки агар ки махсус гигиенаҳои интернетиро бигем, агар ки тозагиҳои интернетиро агар ки риоя карден, метавонед ки на танҳо дар Darknet, ҳатто дар интернети оддӣ ҳам махфӣ бошед. Бале ҳар як коре ки дар ҷаҳон рух мета моро меомӯзад. Яъне ки одамо аз таърих меомӯзанд. Умни дар пешпои хӯрданаш меомӯзад, а мудри боша дар пешпои хӯрдани дигаро. Товарищ командир, ми билет
ва пеш аз оғоз кардани амалиётҳо мехостам хотиррасон кунам дар бораи ширкати парвоз авиа ки ин ширкат ба шумо имконият метаҳад ки ба сарҳад гузашта рафта биёен ҳуҷҷатотонро таҳқиқ ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо ба даст биёрен бо нархи хеле ҳам дастрас ба тамоми ҷаҳон. Парвоз авиа бипар. моҳи феврали 2014 фебер ба хулосае меояд ки дар даркнет шахсҳое пайдо шудагиянд ки бо корҳои ғайриқонунӣ яъне ки бо ҷиноят даст доранд. дар ин ҷа хеле ҳам ҳайрон мешавӣ фикр кунӣ ки пасути худаш даркнет худ ҷиноят бояд ҳисоб шавад дар бисёр кишварҳо. лекин бародаро кишварҳое ки ҳуқуқи озодии инсон ҳастай ҳамин бо аз як тараф мушкилӣ мекунад ки мисол мегирӣ даркнет худаш маълумае ки одамо ба хотири дар уҷа пинҳон мешаванд ки ягон кори ҷиноят кунанд ва ура нақапанд. лекин қарор доштан дар уҷаш мувофиқи қонун агар ки бигирӣ ҷиноят ҳисоб намешавад агар ки одам худаш ба ҷиноят даст назанад. аз ҳамин хотир бояд ки инҳо мувофиқи қонун на ки худи площадкара балки коре ки дар площадка рух метаҳад ура пешгирӣ кунанд. бо инам агар ки ҷиноят боша ин хел қонуну ин хел қонунгузорӣ бо ситуатсияро ҷолибтар мекунад. бале барои худшон душвор мешавад не ки барои тамошобин ҷолиб мешавад. яъне ки барои оғоз кардан ин амалиёти худаш ФБР ҷамъ мекунад намояндаҳои 20 кишвара то ки ба дигарҳо бирасонанд ки яъне ки ба ҳамагон бирасонанд ба тамоми ҷаҳон ки чунин сайтҳо хатар дорад барои тамоми одамизод. яъне дар рафти ин маҷлис дарҳол намояндаи ин 20 кишвар ба хулосае меоянд ки ба фикри ФБР розӣ шаванд ва чора бинанд барои пешгирӣ кардани ин нороҳҳои ҷиноятӣ. ва чӣ кор бояд кунанд? чӣ гуна? яъне ки ӯҳо якум нишонаи худшона мегиранд аз форуми дар код. ин форум вуҷуд дошт аз соли 2007 ва дар миёни шахсое ки дар тарафи сиёҳи интернет умр ба сар мебурданд хеле ҳам машҳур буд. ҷинояткорон тавассути ин форум машғул буданд бо фурӯхтани маълумотҳои шахсӣ ва маводи мухаддир. ФБР фикр мекард ки дар тарафи сиёҳи интернет аз ҳама форми калонтарин маҳз ҳамин ба ҳисоб меравад ва оғоз мекунад махсус оператсияро бо номи Operation Showered Horizon. давоми 18 моҳ ФБР тайёрӣ мебинад барои дастгир кардани форум. мести фикр мекунӣ 18 моҳ тайёрӣ барои дастгир кардани форум як форуми интернетия чи магар ин қадар душвора чизи осон мебуд бародаро мо дар бораш дар ин рубрика гап намезадем. ва нақшаи аввалиншон оғоз мешавад ба мисли нақшаҳои ма намедонам майро ё гирифтам ё ки айрои ма гирифтан яъне ки чӣ хел ворид кардани агентҳои худшон дар миёни душман. ба худо мерам хидматак чӣ мегум уже дар пустиншон кайк медорад. майра барои чи аллакай гуфтам барои он хотире ки пага сешанбе яъне ки дар вақт дар рубрикаи антидаҷол дар ин бора пурратар маълумот мегирем. агентҳои ФБР дар дохили ё вақте ки ворид шуданд чӣ кор бояд мекарданд? бояд ки дар боварии ин шахсҳои ворид мешуданд ки амалиёти худшона дар тарафи сиёҳи интернетӣ мегзаронанд дар якҷоягӣ бо социали инженерия меган яъне ки маълумот мекофтану бозам дурун ворид шидан мегирифтанд. моҳи июли соли 2015 амалиёт оғоз мешавад. бо маълумотҳое ки тавассути агентҳои ворид кардашон ба даст овардагӣ буданд метавонанд ки задианони мекунанд администратора ва дигар партнёрҳои худи ресурса. дар ин ҷа бародаро бисёр терминҳое истифода мешавад. агар ки ман терминҳоро дар борашон пурра гап занам дарози бадай барои ҳам хотири худи терминҳоро истифода мекунем нагем ки русӣ гап зан. инҳо бародаро терминан деанон яъне ки аноним махфӣ оддӣ карда кушаӣ карда агар простой папатсанс гап занем махфӣ а де анон аллакай пардашона аз рӯшон кушодан яъне ки маълум кардан шахсе ки аллакай аноним буд махфӣ буд. дар байни якчанд ҳафта 70 одам дастгир карда мешавад ки 12 каси ӯро пушти панҷара мекунанд. ин одаморо бо статьёи гуногун ҳабс мекунанд яъне қалобии информатсионӣ, фурӯхтани маълумотҳои шахсӣ, пинҳон кардани роҳҳои даромад ва нобуд кардани маблағ, тамаҷҷӯӣ, зӯроварӣ ва паҳн кардани кодҳои зараррасон ва спам ба мақсади роҳ ёфтан дар таҷҳизоти дигар шахсҳо. хонаҳошонро ҷустуҷӯ мекунанд ва тамоми таҷҳизотҳои ин шахсҳоро дастгир мекунанд. прокурори генералии амрико аз натиҷаи чунин амалиёти гузаронидаашон хеле ҳам розӣ буд ва гуфт ки бо ёрии сарҷамъона тавонистанд ки лонаи аз ҳама ҷинояткори калонтарини интернети сиёҳа дастгир кунанд. дар ин кор ба ФБР кӯмак мерасонд кредитни агентствои 20 кишвар ва Европол. бале баъди ин қадар хирсандӣ хушҳолӣ ки яке аз ҳелчаи калони ҷинояткорро дастгир кардан 2 ҳафта пас ҳамаш бо кор мекунад. бале бародаро ба ин да камтарак таваққуф кунен чойтонро абнавид кунен ва метавонед ки ба ширкати шифоҳи ҷома рафта
массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул кунен, маълумоти бештар аз худшон бигирен ки чӣ гуна ин кора шумо карда метавонед ва ҳамчунин бардору доранд дороҳои гиёҳӣ барои лоғар шудан, фарбе чидан, простатит, ягон кору борои мардонаву занона. рақамҳо дар болои экран. яъне ки ҳамин форумиро ки дастгир кардагӣ буданд, администратсияша дастгир кардан, тамоми таҷҳизоташона гирифтан, баъди 2 ҳафта ба кор медарояд. лекин ин дафъар боша дар дигар серверҳо ва ин дафъар бошанд дар бораи бехатаришон хеле ҳам аҳамияти сахт метиҳанд ва истифода мебаранд барои аутентификатсия биткоин блокҳоро. бале агар ки мо реални ҳолата нигоҳ кунем, ба он нигоҳ накарда ки як чанд ҷинояткорро дастгир кардан, лекин ин амалиёт нобарор ҳисобида мешавад, чунки худи платформа кор кардааст. лекин ин дафъар ҳуҷуми ФБР сабаб шуд ки ӯҳо бо бехатаришона мустаҳкамтар кунанд. яъне ки бигем чӣ хеле дар аввал гуфтем, дар пешпои хурданшон омӯхтанд. яъне дар ин лаҳза тамошобини оддӣ ду чиза мефаҳмад. якум чиз ки давлат метавона, аниқтараш давлатҳо, чӣ хеле ки мо медонем 20 кишвар дар якҷоягӣ бо ФБР ин кора кардан. адиюн чизаш ки бо тиршон хок хурд. яъне ки бале дастгир кардани чунин корҳо имконият дора, лекин хеле ҳам душворе. ба дараҷаи душворе ки чӣ хеле ки мо гуфтем аввали барномада гап дар бораи як шахсе мерава ки ҳоло барномаро мо оғоз кардем, шумо дар охир он мефаҳмед. ҳамон одама хатогиш оне мешавад ки дар аввали кораш ҳамин ба ҳамин хатогӣ роҳ додагиай барои ҳамон дастгириш мекунад. агар ки ҳамон хатогӣ намешид, ин қадар видеое ки ҳоло ма гап мезанам, ҳамаи ҳамин амалиёти ФБР ягон хел амалӣ шида наметонист, агар ҳамон хатогӣ намебуд. яъне ки то охира тамошо кунед, мефаҳмед чира мегӯям. лайк модона фаромӯш накунед бародаро, чунки подписчикои доимии канал, шахсое ки тамошо мекунанд видеоро, лайк мемонанд, комментария менависонанд. аз байни ҳамин одамо мо 3 нафара интихоб мекунем. ҳар ҳафта рӯзои душанбе 5000 рубла байнашон тақсим мекунем. бале ин суми нестае ки ту барои мошин бигирӣ, ҳамчун суми нестае ки барои ӯ тараф ФБР ҷустуҷӯ кунад, чунки и просто такай ту подписчики канали маи, подписатсия мекунӣ, комментария менависонӣ, лайк мемонӣ ва мо интихоб мекунем. ва худи ҳамин рӯзи душанбе прямо эфир дар телеграм канал мегзара ки мо 3 нафара аллакай интихоб мекунем ва 5000 тақсимшон мекунем. бо аз ин видеоҳо бо 3 нафар дигара ҳафтаи оянда интихоб мекунем. акнун гап мезанем дар бораи дигар амалиёти дигар платформа, яъне ки Alphabay. Alphabay яке аз калонтарин площадкаҳои даркнет ба ҳисоб мерафт ки албатта дар ин ҷамъ чизҳои ғайриқонуниро мефурӯхтанд. 5 июл рӯзи чоршанбе Alphabay ки одамош машғул буданд бо корҳои ҷиноӣ ба монанди фурӯхтани яроқ, картаҳои кредитӣ, маълумотҳои шахсӣ ва маводи мухаддир аз кор мебарояд бе ягон огоҳӣ. дар ин мобайн чӣ гап мешавад? муштариҳое ки пулҳошон дар дохили ин сайт рӯс мемона, мехезанд паникават мекунанд дар интернети сафед. яъне ки намедонам ки барои чӣ хотир чӣ дар сари иё меояд ки дар ҳамагон қоил шаванд ки муштариҳои чунин сайтанд. ин кор хеле ҳам безебай ва хеле кора мекунанд. айби ман нестиш. яъне ки вақте ки як шахс мехеза паникават мекунад, дигариш мебина ҳамин хел шумораи чунин паникёрҳо зиёд мешавад ва ӯ ба хулосае меоянд ки exit scam рух додагиай. exit scam чи яъне ки scam мақсад як шахсе ки як шахси дигара ғорат мекунад тавассути виртуалӣ. exit scam ғорат мекунад худи админои аму площадка ва албатта ки чизи оддие барои даркнет чунин корҳо рух метавад. барои он хотире ки дар инҷа қонун нест, ино берун аз қонунан ку ки дар куҷо муроҷиат мекунад, пушти тура ки мегира ҳеҷ кас. барои он хотире ки ту худ ҷинояткорӣ, пушти ҷинояткора ки мегира, ҷинояткор дар ки муроҷиат мекунад, чунки кори худаш ҷиноят ҳисоб мешавад ва ҷинояткор бигем дар ҷинояткор мезанад. ва албатта ки аз ҳамин хотир ягон ҷои нофаҳмоиш нестае ки даркнет худаш ин як ҷои ҷиноӣ астае ки дар уҷа бисёр одамҳо мақсад площадкаҳоро мекушоянд барои истифода бурдани дигар ҷинояткорҳо, лекин дар асл скамичон мекунанд мераванд. яъне ки муштариҳо ба хулосае меоянд ки аз наватилҳои худи платформа пулҳои ӯро гирифта ғайб задагиянд. чунин хулоса кардани муштариҳо бесабаб набуд, чунки якчанд рӯз пас ҳаракатҳои ғайриоддӣ мушоҳида карда мешавад дар худи сайт. яъне ки шахсои номаълум аз як биткоин кошелок ба дигар тақрибан 1500 биткоин мегзаронанд. мувофиқи курси ҳамон вақта тақрибан $4 миллион мешид. не ки дар ин лаҳза шахсҳо аз администратсияи Alphabay ба алоқа мебароянд бо муштариҳо ва хабар метаҳанд ки ҳамаш хубае, просто як обновление рафтесай дар сайт. чои мара хакеро диздиям ку админо гуфтан сайтшон обновит кардем, ман чои обновит кунӣ рафтам, аёдам омада биёрумша. яъне баъди чунин хабар аз тарафи администратсияи Alphabay ба муштариҳо ки ташвиш нашаванд, ҳамаш хубай сайт обновит шидестай, як чанд рӯз баъдаш
сайт ба кор шурӯъ намекунад ва муштариҳо ба хулосае меоянд ки ин кор аз тарафи намояндаҳои властай, яъне ки во ба хулосае меоянд ки сайта дастгир кардагиянд. хуб дуруст фикр карда буданд. во фикр мекунанд ки дигар ба суханҳои админҳо бовар кардан дар кор нестае, чунки метавонанд ки аз сайтҳои худи админҳо пулисҳо бо клиентҳо ҳам суҳбат шаванд. чӣ хеле ки гуфтем ӯҳо дуруст фикр кардаги буданд, яъне ки Alphabet аллакай дар идораи пулиси Амрико, Канада ва Таиланд буд. дар вақти ошкор кардани Alphabet моҳи июли соли 2017 шумораи истифодабарандагони платформа ба 400 000 нафар мерасид. ай подписчикои ма зиёд ҳам ки объёми транзаксияи шабонарӯзишон ба 1 миллион мерасид. яъне ки дар як шабонарӯз 1 миллион транзаксия дар дурун тов мехӯ. 1 миллион доллар, если что, бо рубл фикр накунед. Александр Кас ҳамчун асосгузори платформаи Alphabet ба ҳисоб мерафт, дар Таиланд дастгир мешавад ва бояд ки бо пулисҳои Амрико супурида мешид. лекин дар штаб-квартираи бюро оид ба корҳои маводи мухаддир дар Таиланд худкушӣ мекунад. ба худо мерам хидмат чӣ мегум. дар асоси шикоят барои баргардонидан бо суди шарқии Калифорния, властҳо дастгирӣ мекунанд 1500 биткоин, 8000 эфир ва дигар миқдор шумораи дигар криптовалютаҳо. якчанд муддат пас баъди маҳкам кардани Alphabet махсус амалиёт гузарода мешавад барои дастгир кардани операторҳои Ханса Маркет, ки баъдан худи платформаро маҳкам мекунанд. Ханса Маркети платформаи калон набуд ба мисли Alphabet, лекин гап дар бораи он буд ки баъди маҳкам шудани Alphabet клиентҳои ӯ зиёд мешавад, яъне ки муштариҳо мебинанд ҷой несте ва платформашона иваз мекунанд. яъне метавонем фикр кунем ки Ханса Маркет маҳз ба ҳамин роҳ кушода шудагӣ буд, яъне ки баъди дастгир кардани Alphabet ира мекушоянд то ки ӯ муштариҳо дар воздух меистанд. бояд ки дар ягон ҷо дига коршона пеш баранд ку. яъне ки и бо роҳ мета дар худи расследование ки алоқамандӣ доранд ҳамон одамое ки дар инҷа буданд, яъне ки ҳамаша ҳоло ҳам дастгир кардагӣ нестанд. яъне ки мо медонем, фаромӯш накунед, аввали видеора ки ман чӣ гуфтам, мо дар бораи як одам гап застем ки тамоми ФБР девона кардагӣ буд ва расследование дар ҳамун вобастае ки шак ба шак бояд ки дар ҳамун бирасем. мо ҳоло мерем. яъне ки нақшаи голландскии политсия ҳамин буд ки бояд серверҳои ӯра муайян мекард то ширкатҳои хостингишона ки дар Литва қарор дошт. баъди оне ки моҳи июни соли 2017 пулисҳои олмон дастгирӣ мекунанд ду администратсияи ин сайта, пулисҳои Голландия ба хулосае меоянд ки тамоми амалиёта зери назорати худшон гиранд. яъне ки давоми як моҳ ӯҳо танҳо назорат мекунанд аз рафти додугирифти муштариҳо ва администраторҳо. ҳамин тариқ ӯҳо ҷамъ мекунанд маълумот барои тасдиқ кардани ҷиноят. дар рафти ин амалиёт дастгир карда мешавад зиёда аз 1200 биткоин ва албатта ошкор карда ва супурда мешавад маълумотҳои шахсии фурӯшанда ва харидорҳои ин сайт ба мақомоти Европейскии союз. як амалиёти махсуси махфии дигаре ки дар Амрико гузаронда мешавад ҳамин қадар махфие ки ман намедонам науша. яъне ки ҷойҳое ки ман маълумот ҷамъ кардаистам дар ҷамъ ҳамин хеле ки да чӣ во махфӣ буд ин амалиёт ки номаш нест. хай гуфтаисту амалиёти махфӣ вақте ки номаш ошкор шавад дига чӣ хеле махфӣ мемонад. лекин министерствои юститсияи Амрико дар ин бора отчёт меспора ва мо аз ҳамин отчёташ каме маълумот дорем. 26 июни соли 2018 дастгир карда мешавад 36 поставщики Darknet ки дар рафти ин амалиёт 5 агенти федералӣ иштирок мекунанд. дар рафти ин амалиёт ӯҳо метавонанд дастгир кунанд миқдори хеле ҳам зиёди маводҳои нофурӯхта, яроқ аслиҳа, маводҳои мухаддир ва даромади пулӣ якчанд миллиона. дар байни даромадҳои ӯҳо ки дастгир карда метавонанд ба ғайр аз пули нақд бобуд кирпичҳои тиллоӣ ба ҳаҷми $3 миллион, 1000 биткоинҳо ва дигар криптовалютаҳо ки дар умум зиёда аз $22 миллион мешид. ва албатта ки бе таҷҳизотҳои майнингӣ дар ин ҳолат намешавад ва чунин таҷҳизотҳои майнингирам хеле ҳам шумораи зиёд аз онҳо дарёфт мекунанд. фош кардани Silk Road ё ин ки ба забони оддии худмон агар бигем роҳи абрешимӣ. ин ягона бозори замонавӣ ва ҷои пинҳон кардани маводҳои ғайриқонунӣ ва мамнӯъ ба ҳисоб мерафт дар Darknet. яъне ки бардоро Darknet як кӯтоҳа кам бигзарам барам аддел алоҳида дар бораи Darknet ҳам бо як видео дига ҳам кунем мешава. Darknet ин худ сет ҳастае ки дар дохили ӯ баъдан мағозаҳо ҳастае ки бо дар дохили мағозаҳо баъдан фурӯшандаҳо ҳастае, яъне ки кор хеле ҳам калонае. яъне ки то ин вақта мо гап задем дар бораи ҳамин плашадкаҳои гап задем ки дар дохили худи Darknet буданд ва ҳоло боша гап мезанем дар бораи Silk Road роҳи абрешимӣ. ягон кас аллакай буд дар Silk Road и ба монанди Amazon, лекин танҳо махфӣ. ман фикр намекунам ки ӯҳо маводҳои мухаддир доранд, лекин чизҳои хеле ҳам ҷолиб доранд. ӯҳо биткоин ва тор истифода мебаранд барои додугирифти махфӣ. кане бигӯед шумо дар ин бора чӣ фикр доред? яъне гапҳое ки ман гуфтам, як шахс бо ники Altoid дар форуми
بیتکوین تول سال 2011 پوبلیکovat میکنه. یعنی بله خیلی که علاقه شما فهمیدین این رکلام بود. این یگانه رکلام در تاریخ دارکنت به حساب میروه که اساسگذار پلتفرم سیلک رود خودش میکنه. نمیدونم گنیال نیست بگیم یا که به عقلی این رکلام را در اونی هسته که برآمده پلاشت کشه همین خیلی رکلامی رو میکنه. یعنی که این شخص هسته روس ویلبرت که البته دستگیر کرده میشوه از طرف فبر ماه اکتبر سال 2013 که در نتیجه او را سود یک عمره حبس میده. هر یک آدم حق داره که همچنین زندگی کنه که دلش میخواد اگر که حرکت های او به دیگران ضرر نرسونند. یعنی که همین جوان فیزیکی 26 ساله وقتی که سیلک رود میسازه محض چنین شیار داشت در وقت ساختن سیلک رود. یعنی که این آدم کاری خودش همین گونه میفهمه که میخواد که آدما را آزاد کنه از نظارت دائمی دولتی. لیکن ما در جامعه دونیم که نه همه این آدما گپاشون عملیه برای اون خاطری که چخیلی که ما میدونیم در اوجا مواد مخدر فروخته میشید، یراق اسلحه فروخته میشید که البته این برای خوبی جامعه نه، برای خوبی خلق نیست، برای ضررشونه. که این چیزی عادیه که جنایتکارا یا این آدمایی که ضرر میرسونن به اطرافیو یک نمودی گپ میزنن که گویا که او خوبی کرده باشن. مثال به مثل لانگولی پروپاگاندی رو میکنه جنگ در کشور بیگانه و میگه که ما مردای شما را میبریم. نو خیلی که پروپاگاندی رو وقتی جنگ امروز بعداً خیلی مرده میبره دیگه چیکار میکنی؟ یا اینکه به مثل رمزیه با جوانو با طلبای مکتب پان میکنه ویدیوهای فحش و فاحشه را که این قانون شکنی حساب میشوه. لیکن میگه که ما حدیث پیامبر نقل میکنم که ما تا حال در یگان حدیث ندیدم چنین کارا. از ماه ینوار سال 2011 تا ماه اکتبر سال 2013 سایت سیلک رود امکانیت میداد که مواد مخدر را دسترس کنی به علاقه فیزیکی. یعنی که دیلرهایی که در کوچه به دست یکدیگریشون میتیان یعنی که میسپرند در یکدیگریشون این خیلی کار در کار نبود اگر که تو استفاده میکردی از توسط سیلک رود. همه کار آنلاین یکدیگریت نمیدیدی. یعنی که میتونستن که مشتری ها یقین باشن که او را اون کس نمیبینه و از اور این سایت برای پرداخت کردن مواد مخدر بیتکوین حساب میشید که البته نام و فامیلیای شخصی روی کنه معلوم کردن نمیتونیم. یکمین مالی که در این بازار بود گریبی یعنی که خوچ میگیم که خودمون، لیکن خوچای ممنوع یعنی که از همین مواد مخدر میکنن از نوع تلی سایت خودش پرورش میکرد همونا بود. بعد 4 ماه ساختن خود سایت پوزیسیون این گونه تورها بس 300 میرسد و بعد یک سال 350 دیلر دیگه پیدا میشوه که بارهای خودشون پیشنهاد میکردن به خریدارها که البته که هر یک کدام این دیلرها چند صد تایی ممکن که نمودی گوناگونی موادها داشته باشن یا اینکه خدمت رسانی و دیگر چیزا. در لحظه اولی کاری سیلک رود از نوع تلی او ابروات ود میکند ترانزکسیون های بیت کوینی را دستی و از هر یک خرید 10 یا اینکه 20% کمیسیه میگرفت وابسته از حجم خرید. البته تا آگوست سال 2011 را او از کمیسیه تنها تا $30,000 به دست می آورد. به خاطر آنه که دیلرها یعنی که فروشنده های این بازار بارهای به صفت به مشتری ها نفروشن درصد وجود داشت عبارت نیستی از یعنی که خریدارها میتونستن که بهاگذاری کنن بارهای خریدشون خوب یا اینکه بد. در اول سال 2012 سیلک رود یگانه پلتفرمی به حساب میرفت در بین پلتفرم‌های سیاه که به یگان مشکلی بیت کوین قبول میکنه در وقت ترانزکسیونش. یعنی که به مشکلی گفتم ما چی را در نظر داریم؟ بله دیگر جایهایی بودن که با کریپتووالوتا کار میکردن، لیکن فرقت سیلک رود در آن بود که ما میدونیم که نرخ بیت کوین بالا و پایین میره. خریدارا میتونستن که برای خرید آیندهشون زفیکسیر ود کنن نرخ بیت کوین. یعنی که مثال میگیریم تا همین روز دگاوری میکنی که باید که خریداری کنی یگان مخصوص تاور. در وقتی دگاور کردن تو بیت کوین چند قدری که نرخ داره همون نرخ قطعی تو میتونستی خرید کنی نوبسته از اونی که در وقتی خرید کردن مثال روزی دیگر نرخ بیت کوین تغییر می‌یابد. یعنی که کار همین گونه میشه که با بیرژ سفیدی یعنی که همه میدونیم نرخ اساسی بیت کوین ده تاثیر میرسوند. یعنی که وقتی که سیلک رود کار نمیکرد نرخ بیت کوین میخوابید. ریچک کانکریت نی برای نرخ. از طرف هم میشد که در این سوم کار کنی یعنی یه روز محکم میکنی سایت نرخ بیت کوین پوگز میفروری میخریش سایت هوی میکنی میفروشیش. تصور کنین چی قدر کلام بود چی قدر تاثیر میرسون که در نرخ جهانی بیت کوین تاثیر داشت. یعنی که این کار خیلی هم خوب مدتی دراز دوام کرده نمیتونست. 5 ایون سال 2011 هم سناتور شتات نیویورک چاک شومر به مقامات میرسونه که سیلک رود محکم کنن و همچنین در همون لحظه بیت کوین میشمرن همچون
яке аз роҳҳои пинҳон кардани пул ва биткоин асбоби ҷинояткоро меҳисобанд. Яъне чӣ хеле ки мо медонем бародаро дар инҷа обратни реаксия кор мекунад. Яъне ки ғавғое ки сенатор боло мевардора сабаб мешавад ки чунин плашадкаҳои сиёҳ бо дар байни одамо маъруф шава, машҳур шава. Чунин эффект ҳаст бародаро. Яъне баъди оне ки сенатор дар ин бора гап мезанад, дар Silk Road 10,000 одам подписаться не, наоборот подписаться мекунанд. И сайти Рамзия набуд ва сенатор СМ Шарипов нестае ки баъди видеоҳои СМ Шарипов аз канали Рамзия одамо подписаться кунанд. Бо диққат бошем, гӯш кунед, лайку, подписаться. Да, конечно. Подписаться канал. ва то миёни соли 2013 шумори истифодабарандагони Silk Road, яъне ки роҳи абрешимӣ ба миллион нафар мерасад. Яъне ки бо камтарак мегзарем ақиб бо тирамоҳи соли 2011, яъне ки дар ҳамун вақт аз штати Мэриленд амалиёт оғоз мешавад зидди Silk Road ва ин амалиёта ном мемонанд Марк Пол, бо номи шахсе ки дар таърих мондагӣ ҳамчун шахсе ки бо роҳи абрешимӣ сафар мекард ба Хитой. Дар ин амалиёт якум шахс дастгир карда мешавад бо ники Digital Link. Ин шахс дар ин бозор машғул буд бо фурӯхтани маводҳои мухаддир ки баъдан 6 сол ҳабс мешавад. Агентҳои спецслужба дар хиди Silk Road аккаунт месозанд бо номи Нот, то ки бирасанд ба администратори асосӣ бо ники пирати даҳшатнок Робертс. Баъдан Росс Веблерт, яъне ки асосгузори ҳамин сайт, мега ки зери ин ник на танҳо ӯ менависонд, яъне ки дигар админ, албатта ки дар ин ҳолат одам худаш тоқа кор намекунад ку. Соли 2012 агентҳо бо ники Нот ба фурӯш мегузоранд 1 кило какара, яъне ки маводи мухаддир кака, уз шахтон медонӣ на дигар чӣ ҳарфҳое ман нагум, то ки бо ютуб нагира ҳамаро чеп мекунад. Яъне ки ин бора бояд ки ба харидор бирасонӣ ва барои ин кор дар инҷа дахолат дора администратори калонӣ ва ин бора ба ӯ роӣ мекунанд. Ҳамин тариқ агентҳои пинҳонии ФБР метавонанд ки ба администратсияи калон бароянд. Кёртис Грини 45 сола, яъне ки шахсе буд ки роҳ дошт дар амалиётҳои молиявӣ ва дигар корҳои Silk Road. Дар ин лаҳза боша агентҳои ФБР аз штати Нью-Йорк омодагӣ медиданд барои дастгир кардани пирати даҳшатнок Робертс, ки мо медонем ин ник оварда мерасонад ба асосгузори хиди Silk Road. Тобистони соли 2013 дар сарҳади Канада погранични патрули амрикоӣ як шиносномаи қалбакӣ дарёфт мекунад ки дар ин шиноснома сурати Вилберт буд. бале бародарот шиносномаро қалбак кардан, нома қалбак кардан як чиз дигаш бо боқӣ мемонад ки рӯи одам рӯи реал нишай ку. Яъне маҳз ҳамон вақт мақомот метавонанд ки рӯ па рӯ вобихӯранд асосгузори Silk Road. Не ки гарчанде ки барои шумо ғайриоддӣ натова ин шахса дастгир карда наметавонанд. Барои чӣ хотир? Ӯ мега ки ман намедонам ки чӣ кор чӣ гуна шидагиа, яъне қалбакӣ будани шаҳодатнома ин кор чӣ гуна рух додае ман намедонам мега. А ти дакажи иштоки медонӣ. Аввало шумо фикр мекунед ки хай ё медонанд мақсад ҷинояткора чӣ хеле бижи қанша бубаранд кулаш кунанд, шапш кунанд. Не бародаро. Он ҳолатое ки шумо диден, мисол мегирем ба одамоеро ки гунаҳкор кардан дар ҳолати крокус гӯшпӯшона бридан, лелнам киштем гуфтан бакала гирифтан. Не. дар ҷойҳое ки қонун боша агар бале аз як тараф мақсад душвор мешавад барои худ, чунки ҷинояткорам хеле рӯбарӯ мебинанд, не ки шинондаш наметавонанд барое ки доказа дар корае. Аз як тараф дига хубае ки бояд ҳамин хел боша. Яъне ки бале бародаро, мисол агар ҳатто ҷинояткора бинанам, ҷинояткор ба забони худшам бигӯяд ки ҳо ҷинояткорае, агар ки тасдиқ далил наёванд барои рух додани ҳамун ҷиноят, ӯро гунаҳгор мекунанд ҳо, леки дар ҷиноят не, дар оне ки маълумоти бар дурӯғ додагиае. Тасаввур кунед, и хубай. Бояд одам гумонбар, яъне ки донистан ки ҳамун одам ҳамин корро кардагиае, и гумонбарае. То ин вақта гумонбарае. А бояд барои даст доштанаш дар ҳамун кор бояд ки тасдиқ боша. Фарқ надора, агар худшам ки бигӯяд ки кардагиае, ҳисоб намешавад, бояд тасдиқ боша. Далил бояд боша. Яъне ки дар ин вақт агентҳои ФБР метавонанд муайян кунанд ҷои қарор доштани серверҳои Silk Road. Чӣ гуна вотонистанд ки тора фреб битиянд? Албатта ки иш махфӣ мемона, секрети хичона албатта ки гапа намеган, лекин кори хеле ҳам қин мекунанд. Касе ки агар надора бародаро сервер, яъне ки чӣ? Яъне ки интернет и просто дар воздух нест. Дар воздух мо шумо мебинем. Интернет бо сервер дора. Ҳар як ҷое ки мисол мегирем барои фаҳмидан YouTube, ҳамин видеое ки ман запис мекунам, дар каналам грузид мекунам, ин рафта дар ҷои физически места. Google, YouTube аз Google ай. Google серверҳое ки Google мебинен дар гектар ҷойҳое. Аппаратҳо мондагӣ ҳама ҳамин видео, ҳама маълумото дар дохили ҳамун
пинҳон хранид мешаванд, нигоҳдорӣ карда мешаванд. яъне ки ҳамин хел Silk Road ҳам сервер дошт ки Фебер ҷоша муайян мекунад ки дар киҷо қарор доранд. ва албатта ҷои хеле ҳам ҷолибиш онае ки сафедкунандаҳои Wilbricht, яъне ки асосгузори ҳамин Silk Road, адвокатош метавонанд ки худи Фебера гунаҳгор кунанд дар оне ки истифода бурдагиянд аз асбобҳои ғайриқонунӣ барои дарёфт кардани чунин маълумот. яъне ки дар ин ҷа мести фикр мекунӣ ғайриқонунӣ ҳаст, ай нест самеи главни ки дарёфт кардиянд ку и ҷинояткорай ку не бояд ки худи рафти расследованиям бояд қонунӣ боша. яъне ки як камтар ғавғо мешавад. баъди ин баъдан тирамоҳи соли 2011 дар натиҷаи махсус амалиёт Wilbricht дастгир мекунанд дар як китобхонаи шаҳри Сан-Франсиско. яъне чӣ хеле ки гап задем дар бораи далил, агентҳо дар ноутбукаш далили дарёфт мекунанд ки даст доштани ӯра ба Silk Road тасдиқ мекард. яъне ки агар ки фикр кунем бародаро ки агентҳои Фебер хеле ҳам кори душвор кардан то ки ӯра дастгир кардан. не бародаро, агар даётон боша, ман гуфтам видеоро подробно тамошо кунем. ман шуморо мегум ки як хатогии рух додагӣ буд ки ҳамун одам дар аввали кораши хатогида даст додагӣ буд ва ба хотири ҳамун хатогӣ ӯра дастгир мекунанд. яъне ки ба ёдории шумо ма номаеро хондум ки худи ҳамин асосгузори Silk Road дар як сайти сафед мондагӣ буд барои реклама кардани сайти худаш. ба ёд дорем правилно, агар ки пра тамошо кардагӣ бошен. ва дар ҳамин ҷа ошибка буд. яъне ки чӣ ошибка? Электрони почтаи худша мемона дар ҳамин SMS ва дар ин почта номи аслии худаш буд. яъне ки агентҳои Фебер вақте ки ҳамун номаро диданд, аллакай ҳамун вақт маълум кардагӣ буданд кияй асосгузори ин сайт. лекин чӣ хеле ки мо медонем дар ин давлатҳо бояд ки далил боша барои роҳ ёфтан. албатта ки ам далилай, не ки и ҳисоб намешава. мисол метавона ӯ бага ки има нестам, сайти мара дизидан ё ки ягон гапу кори дига буга. ва аз пушти ӯ назорат мекунанд то ки конкретно чӣ хеле ки дар охир дидем, дар китобхона мехапанша бо ноутбук ки дар дохили ноутбукаш кушод мебинанд бо ин сайт сарукор доштанша. ва баъди ӯра худша дастгир кардан, дигар админу ҳамкороша дар ин сайт дастгир мекунанд. моҳи майи соли 2015 суди амрико Кетрин Форекс Wilbricht ҳукми як умра 2 маротиба метиҳад. мувофиқи кодексҳое ки ӯ гунаҳгор ҳисобида мешид, ҳисоб мешид фурӯхтани маводҳои мухаддир ба миқдори хеле ҳам зиёд, маслиҳат ба мақсади ба даст овардани маводҳои мухаддир, ворид шудан ба сетҳои компютерии дигар шахсҳо ва пинҳон кардани маблағ ва ҳамчунин барои сардорӣ дар ташкилоти ҷиноӣ. хадамоти пристави судии амрико дастгир мекунад 144 000 биткоина ки мувофиқи курси ҳамонвақта $122 миллион мешид ва ҳамчунин 29 000 биткоини дигар аз кашалокҳои гуногуни шахсое ки даст доштанд дар ҳамин бозор дарёфт карда мешавад. ва албатта бардор дар ин ҳолат як чизи хеле ҳам ҷолиб рух метавад ки худи агентҳои службаи махфии амрико ҳам ба ҷиноят даст мезананд дар вақти дастгир кардани ин чизҳои ғоратшуда. 20 000 биткоин медизданд аз биткоинҳои диздашуда. албатта баъди хотима ёфтани амалиёти Silk Road фурӯши маводҳои мухаддир ба поён намерасад. мебуроянд копияҳои сайт Silk Road 1.0, Silk Road 2.0, Silk Road 3.0, лекин инҳо ҳам муддати дуру дароз давом намекунанд. муаллифи канал ягон каса барои содир кардани ягон намуди ҷиноят тавсия наметиҳад. қонуншиканӣ накунен, озодиро қадр кунен. аз оне ки ҷиноят мекунем, просто канали SM Шарипова тамошо кунен, дигар роҳҳои хубтара барои пул кор кардан ба даст биёрен, ё ин ки мотиватсия бигирен, ё ин ки просто ҳеҷ корам накарден. агар тамошобини канали SM Шарипов бошен, лайк монен, комментария бинависонен, мешавад ки яке рандомна дар як ҳафта як бор мо 5000 рубла байни се одам тақсим мекунем. метонен ки ягон каси шумо ҳам соҳиби қисми ин маблағ шавен. фикротна дар комментария бинависен, лайк, подпискаро фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.